Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бисёриҳам дега суроғ мекарданд. Бовар ки, агар любой намуд авқота кам мешавад дар дуруни дег. Хулоси гап ки Нам бе ковиш на ҳечи. О, пурш мекунӣ, мера кор. Умуман, барои ҳамин студентора, барои одамои безана бениҳоят хуб ай. Одаме ки зан надора ку, барои ҳамонҳоро бениҳоят чизи хуби меҳрубону олиҷаноб ай. Масалан, яки на дег. Ӯ заное ки гӯшт тайёр пухта наметавонанд, барои ваям соза. Барои одамое ки заншон рӯш дар гур ку, занш авқот ка наметавона ку, ҳамун занака рӯш дар гур ку, авқот ка наметавона, бачаш дар 18 сол тарбияш накард, баъд мега, ҳол ёд мегира ку. Барои анаваё ин 18 сол да ёд нагир, мега, ҳол сабр ки, ёд мегира. Хоб, баъд ту тарбияш накардӣ дар 18 сол, дар 19 сол, дар 20 сол, навбати мо мега, дар хонаи очаш ёд мегира. Хулоси гап, инҷа дар инҷа мемонӣ ки дег напара, бо бирава, парвозӣ кунад. Ирезинакай. Хоб, яки дар инҷа дохтӣ, баъд туғриш мекунӣ, ини ҳазратора меканӣ. Хулоси гап, барои ҳамин дего доставкаш қати, ҳамаш қати, рақамҳо рӯи экран, занг бизанӣ, иншоаллоҳ, доставка доранд. Хулоси гап, инта пеш мекунӣ, вақте ки пухт ку, мена инта, агар ки пухт, ҳами хеле ушток мекашанд. Ани барои бардоштани авқотай, масалан, дег чира ҳастай, 5 кило 8, 8 кило 8 бо ҳастай, 10 кило 8 ҳам ҳастай, 15 кило 8 ҳам ҳастай. Хулас гапи, хел мемониш, инаҳа, ини ҳазрата дар ин болош мемонӣ, ини хел маҳкамаш мекунӣ. О. Ҳоли систиш кун. Сис кунам. Баъд открыть, ина полин хелш мекунӣ, ковуш медӣ. Хулас гап, ин умедро, яъне хел агар авқот пухт, ин хел метавонӣ чӣ кунӣ, баъд ини хел ковуш метӣ. Хуласи гап, агар шӯрбо кайса бошӣ, агар намакш дохти, юнам бояд буковиш ку, пуришкаи ҳам хелш мекунӣ, шлақ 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 пур мешава. Бо дар болои дег мегиришанта, мемониш, авқот мепаза. Агар аловш баланд боша, дар муддати 30, 25 дақиқа мепаза. Агар чиш паст боша, дар 40 дақиқа. Хуласи гап, мепартоишем, хел мера қафои кору борад. Умуман, барои занако ки авқот кана метавонам. Вақте кушодан кишид, нишон дошта, чӣ хел кушода мешавад, вале сразу намекушоӣ, буғша мебурӣ. Иниё менан бо иниёра мени туш мени, фсас мега. Агарам видео бошад, эҷа мемонмаш. Фсас мена, ҳу меша поле срека, як бора ҳуш ку, баъд пғ мега, овуш мепара. Аллоҳ ниямош. Акаҷон, камди боша, бахшиш. Рӯзона биёни куҷо, барвақт, соато 11. Хоб, аллони баъд вақте фсас каруши, баъд ани инта товуш метӣ, товуш метӣ, хел ина исмени иша исл иша мегирӣ, баъд ини қати ҳоп ҳуш мекунӣ, баъд ини ранги авқоти буракай ку, товуш метӣ, мезаниш, ҳама ҷазир мешавад. Ё кафги қати мегирӣ. Хулоси гап, бениҳоят хуб аст. Барои пурра маълумот, барои харидорӣ кардан ба рақамҳо рӯи экран муроҷиат кунем. Бародаро дар хизматанд. Боқӣ монда дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум.